Мана бародаро як сар гови сементали 70%, яъне ки белагалофи тоза 10 соат шудагиай гусала кардагиша. вай буқаҳои тоза сементал буқа рафта будааст бародаро, ина гусалачаи тоза сементали 100% зоида додагиай. очаш бошад 70% говай, гусалачаш бошад тоза сементали 10 соатина. 10 соат шудагиай гусала кардагиша, гусалачаи шустири фасона ки оригиналча зоидаги. бародаро гов сеюм гусалаша зоидагиай, дуюм гусалаш ба ай 20 литр боло шир додаги говай. ай гуфти соҳиби пешинаш ай 20 литр боло шир додагиай. мо ҳам буғуз гирифта будем, ина 10 соат шуд зоидагиша. нашуд хурдан саломатиш аҳливу осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата ба кафолат метем. хурдан саломатиш да 4 синаш осонҷӯш кор карданаш кафолат дорад бародаро. гова тамошо кунед, касе да маъқул мешавад, занг зада харидорӣ мекунед. гова ҷӯшида видео кардесем, синаша таран кардаву хеле чине беҳад худаш халтаи синаи фасони калон дорад. ина ози маъкиданои гусалача тамошо мекунем, баъд ҷӯшиданошам мебинем бародаро. ҳар чор синашам меҷӯшем, осонҷӯшиша тамошо кунем. маъкидани гусалачашай бародаро, ози ҷӯшидани гова тамошо кунем. худо хоҳад одами гирифтагида насиб карда бошад, худо хоҳад раҳматаша мегӯяд бародаро. ина ин фанта набине бародаро, ина 4 синаш, ина ранги фантан, ранги водопровод кор мекунад. ина як поша намеҷумонад бародаро. ина ҷӯшида набине, ранги фантанай. тамошо кунед, ина ин сохти синаи гова бародаро. худо хоҳад одами гирифтагида насиб карда бошад, раҳматша мегӯяд. гусалачаи 10 соатина. ина гова паҳмиша тамошо кунед бародаро, халтаи синаш, ина халта синай. худо хоҳад одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. гусалачаш тоза сементал. ина бародаро тамошо кунед. ина раҳгардиҳош 100%, гови бақуввати ҳамаҷиҳата. каседа маъқулай занг зада харидорӣ мекунед. масъалаи нархаш бошад бародаро 41800 сомонӣ. бисёр не кам тарак муомила плюс дастафка карда метем. 41800 сомонӣ. ина бародаро тамошо кунед, каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ мекунед. ози дандони гова мебинем бародаро, дандонша мекушоем. тамошо кунед, дандонша кушоем. ина бародаро 8 дандони говӣ дорад. масъалаи дастафкаш то дари хонатон дастафка карда метем бародаро. занг зада харидорӣ кунед. мана бародаро як сар умоҷини якумзои буғузи наздикай 20 рӯзи дигар вақташ мондагӣ барои зоидан. германский тозашай сементали якумзой. германский сементалай. тамошо кунед, каседа маъқул шуда бошад, занг зада харидорӣ мекунед. рангаш светли сементал мегӯянд. ина бародаро светли сементал, германский тозашай. оноҷина тамошо кунед, картинкай ва қади одам баробар говай, майда чайда гов нест бародаро. ина якум гусалаш ба буғузи 20 рӯзи дигар мондагӣ вақташ барои зоидан. нашуд хурдан саломатиш 4 синаш кор карданаш ба кафолат метем. каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ мекунем бародаро. ина ягон хел камбудӣ дида намешад, ҳама ҷиҳата говай бародаро. як аҳлиша нишон тем. ина ози бародаро аҳли гова нишон метем, тамошо кунем. ина сарҳуя ягон одам доштагӣ нест, лекин нав ба банд бастагӣ моли фермай ба ҳазур мешинӣ, меқапӣ, меҷӯшӣ, ягон кор надорад. моли тоза наихе бояд шавад. очаш бародаро, и гова очаш то 35 таги 40 литр шир медодагӣ говай. оноҷин аз ӯзбекистон омадагӣ говай бародаро. ина хурдан саломатиш худаш маълумай ки ина хурданоша тамошо кунед, чихе ай замин чардесай. ози дандоноша нишон метем. ина
ду дандони говӣ дорад. Ина бародаро ду дандони говӣ дорад. Нав 2 сола шудаги гов аст. Ра гардонед. камтар рай кун ра гардад. Ина ра гардиёша тамошо кунед. Оли банда намефаҳмад бародаро. Нав ба банд бастагӣ. Як ҳафта ба худо хоҳад омӯхта мешавад. Ами бандам мефаҳмдагӣ мешавад. Худо хоҳад иншоалло. Ина тамошо кунед. Стойкаша бинед бародаро. ғуноҷин бовар кунед мошоалло картинка ғуноҷина. Ина каседа маъқул шуда бошад занг занед. Масъалаи нархи гов бошад бародаро 40,000 сомонӣ. 40,000 сомонӣ муомила дастсафка карда метем. муомилаш ҳам ҳаст, дастсафкаш ҳам ҳаст бародаро. каседа маъқулай занг занед бародаро. гирем барака диҳем. дастсафкаш то дари хонатон дастсафка карда метем. ҳамин тамоми ҷои Тоҷикистон дастсафка дорем бародаро. ана бародаро як сар ғуноҷини дуюмзой сементали германски оригиналаш омад бародаро. ноёфташ омадагиай. гова қаду қомат стойкаша тамошо кунед бародаро. мошоалло картинка гов гуфта найхелиша мегӯянд. якта гусала кардагиай. дуюм гусалаш ба буғузи 8 моҳа бародаро. ай 8 моҳа гузаштагиай. 20 рӯзи дигар вақт дорад барои зоидан. нав сина карда омадагиай. худо хоҳад одами гирифтаги раҳматаша мегӯяд бародаро. тамошо кунед. каседа маъқул мешавад занг зада харидорӣ мекунед. гов калонишда калонай, баландиш баландай, дарозвай, паҳмай, фасон ҳама ҷиҳата. и аҳли гова тамошо кунед. ина ба ҳазур сарҳуяй рафта синаша дастмол мекунӣ, меқапӣ, меҷӯшӣ, як поша намебардорад. гов лекин айферма буромадагиай. нав ба банд бастагием бародаро. нав айферма буромадаги чизай. гов хунаш тозаш анай хеле мешавад бародаро. тамошо кунед. каседа маъқул мешавад занг зада харидорӣ мекунад. оли банда намефаҳмад. якум борай нав банда дидестай. боз дандоношам нишон метем бародаро. баъд рагардиёшам нишон метем. каседа маъқул мешавад баъд занг зада харидорӣ мекунем. дастсафка карда метем. ина бародаро 6 дандони говӣ дорад. 2 дандони гусалагӣ. тамошо кунед. ина синаву барша. халтаи синаша якум гусалаш ба то наздики 20 литр шира додагӣ говай бародаро. ина гова тамошо кунед. дар насиби касе бошад худо хоҳад гирифта раҳматаша мегӯяд иншоалло. тамошо кунед бародаро. масъалаи нархаш бошад 38,800 сомонӣ. ин хеле гова одамо бовар кунед ай 40,000 боло монда истодааст. бо фурӯхтестай ай 40,000 боло 38,800 сомонӣ. камтарак муомила плюс дастсафка то дари хонатон дастсафка карда метем. масъалаи дастсафкашам бе проблема бародаро. 38,800 сомонӣ. каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед. нашуд хурдан саломатиш чор синаш кор карданаш бародаро. кафолаташ кати метем. дастсафкаш то дари хонатон дастсафка кара метем. ина тамошо кунед бародаро. маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед. ана бародаро як сар ғуноҷини якум гусалаш ба буғузи наздикай шивет карпати тозаш бародаро. шивет кати бо карпат гибрид шудаги чизай. ғуноҷина тамошо кунед. картинка ғуноҷинай. 2 дандони говӣ дорад. нав 2 сола шудаги ғуноҷин бародаро. буғузи наздикай. тамошо кунед. каседа маъқул мешавад занг зада харидорӣ мекунед. нашуд хурдан саломатиш аҳлиш ягон камбудӣ надорад. як кӯдаки хонатон ба ҳазур бонӣ карда метавонад бародаро. беҳад синаву бари фасон дорад. худо хоҳад одами гирифтаги раҳматаша мегӯяд. беҳад ғуноҷини дароз паҳм ҳама ҷиҳата ғуноҷинай. касе иншоалло маъқул мекунад савдоша мекунем бародаро. то дари хонатон дастсафкаша карда метем. я аҳлиша нишон тем. ози аҳли ғуноҷина тамошо кунем. ози ай наздик нишон метем. я сарҳуяй мешини ба ҳазур меҷӯши ғуноҷинай бародаро. 2 дандони говӣ дорад ғуноҷин. аҳлиша тамошо кунед. ина ин халтаи синаро бинед. ина
ма боварӣ дорам иншоалло беҳад шири хушрӯй ҳам метиҳад, гусалаам гусалаи хуб мекунад, барое ки ай буқаҳои зур буқа рафтагиай беҳад синаву бари фасон дорад. ғуноҷин ҳама ҷиҳата ғуноҷина. Ина тамошо кунед синаву бари ғуноҷина. Дандонша кушоед, аёд набурояд, дандоншам нишон тиҳем. Ина ду дандони говӣ дорад. Ина бародаро нав се дандон кардай бародаро, аку иваз кардай кам як дандони дигариша. ин хурданша бинем, мо нехӯрад охе. хурданшам нишон тиҳем. Ина ай замин чариданоша тамошо кунед. хурдану саломатиш 1000% бародаро. Ина тамошо кунед, каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ мекунед бародаро. Ина ғуноҷинак машоалло гов мешавад, худо хоҳад иншоалло. масъалаи нархаш бошад бародаро 27500 сомонӣ. 27500 сомонӣ камтарак муомила плюс дастсафка карда метиҳем. 27500 сомонӣ ғуноҷи ранги картинка. Тамошо кунед ва якум гусалагиша чихел гов шудагиай. машоалло каседа маъқул шуда бошад занг занед бародаро. 27500 сомонӣ муомила то хонатон дастсафка карда метиҳем. занг зада харидорӣ кунед бародаро. буғузи наздик. фақат як ҳафтада мезояд. ҳами дери дери як ҳафта фақат гусала мекунад, ҷе синея карда мезояд. ана бародаро як сар ғуноҷини эстонский красный степной буғузи наздик якум гусалаш ба буғузи наздикай. ғуноҷин ай ӯзбекистон омадагиай, беҳад қаду басти фасон дорад. ғуноҷини картинкай. гова тамошо кунед, очаи ҳами гов то 28-30 литр шир медодаги говай. худаш бошад ду дандони говӣ дорад. буғузи наздикай ки тичени 10 рӯз то як ҳафта 10 рӯза иншоалло мезояд. ғуноҷина тамошо кунед. ҳамихе ғуноҷини аҳлай, хурдан, саломатиш ҳама ҷиҳата камбудӣ ягон хел надорад. каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ мекунем бародаро. то дари хонатон дастсафкашам карда метиҳем. нашод хурдан, саломатиш, аҳлиш ба кафолат метиҳем бародаро. ғуноҷина тамошо кунем, беҳад иншоалло моли хубай. дар насиби касе бошад, худо хоҳад аввал парвардигор раҳматаша мегӯяд бародаро. тамошо кунед. ҳозир ай наздик синаҳошам мегирем, дандоншам нишон метиҳем, баъд раҳгардиҳошам. дандонша кушоед. ина бародаро дандонош. ина ду дандони говӣ бировардаги нав 2 сола шуда. аҳлиша нишон тиҳем. ин ғуноҷина аҳлиша бинед. ягон кас қапидаги не бародаро, сарҳуяй. ина аҳли гова тамошо кунед, халтаи пистонша тамошо кунед. ина ҳами якум гусалашта аввал парвардигор 15 литр шира бозикунон метиҳад бародаро. халтаи синаи гова тамошо кунед, чочои беҳад зур дора, растияни чочоя тамошо кунед. ҳозир раҳгардиҳоша тамошо мекунед бародаро. ина ин раҳгардиҳои говай тамошо кунед. ғуноҷин машоалло ғуноҷинай. ина каседа маъқул мешавад, занг мезанед, харидорӣ мекунед. масъалаи нархаш бошад бародаро 28800 сомонӣ. 28800 сомонӣ камтарак муомила плюс дастсафка то дари хонатон дастсафка карда метиҳем бародаро. ғуноҷин ҳами қадар гов мешад. як поша камтар мошина омаданда зад аст бародаро. камтар яра дорад. ина ин почаша мошинда зад аст. як хани мошинда камтар зада омадаги, лекин намелингад, намечулоқад, хобухезаи 100%. ягон камбудӣ надорад, лекин камтар яра дорад бародаро. ҳавая мо дору кардем, хел асос шуд, иншоалло вай безарарай. ҳавая гуфта гузарем. ина бародаро нашод хурдану саломатишу аҳлиш ҳама ҷиҳата ба кафолат метиҳем бародаро. раҳгардиша тамошо кунед, ягон камбудиш нест. каседа маъқул шуда бошад, занг зада харидорӣ кунед. 28800 сомонӣ эстонский красный степной тозаша. занг зада харидорӣ кунед.
ана бародаро як сар ғуноҷини якмзой якм гусалачаша нав зоидаги гусалачаш буқача ғуноҷин тоза пародаи шиведӣ бародаро тоза пародаи шиведӣ ай гусалачаш буқачаи мошоалло зоидагиша бародаро ман ҳамин рӯз 5 рӯз мешавад ҳоли банда намефаҳмад гусалаша нав ба банд бастагием иншоалло каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ мекунем нашуд хурдан саломатиш аҳливу осонҷӯшиш масъалаи 4 синаш хушру кор карданаш ба кафолат метем бародаро шабу саҳар 5-6 литр шири нағз дорад бародаро фарлашир додестай ина буқачиша тамошо кунед бародаро гусалачиша сартеқа хафкак накунед сартен гусалаша ин гусалачиша тамошо кунед бародаро буқачаш иншоалло 1 солда пули оча бачаша мебуровардаги чиз мешад фақат нархша нархи арзон мемонем дандонша кушоем ина ду дандони говӣ дорад бародаро ғуноҷин нав 2 сола шудагиай нози маҳкиданои гусалачишам тамошо кунед бародаро ина ин маҳкиданои гусалачашай худо хоҳад одами гирифтагӣ раҳматаша мегӯяд ин синаву бари ин ғуноҷина тамошо кунед гирен гусалачиша ҳозир ҷӯшиданоша тамошо кунед бародаро ина 4 синаш оз сонҷӯш ранги фантан кор мекунад одами говҷӯшам иншоалло раҳматаша мегӯяд ина говҷӯшия тамошо кунед ҳар 4 синаш ҳамехе осонҷӯшай синаша мехапи шираш мерезад бародаро ина ин говҷӯши ина бародаро хоб ба каф меҷӯши хоб мекаши осонҷӯшакай сохти синаш ҳозир рагардиёшам тамошо кунед не айқафоҳои синаш ғуноҷина тамошо кунед бародаро ина каседа маъқул мешавад занг зада харидорӣ мекунем гусалачаш буқачаи 5 рӯза ғуноҷини якмзой каседа маъқулай бародаро занг зада харидорӣ кунед масъалаи нархи гов бошад бародаро 26500 сомонӣ 26500 сомонӣ муомила дастафка то дари хонатон дастафка карда метем бародаро ина буқачиша тамошо кунед мешад дорем ина бародаро каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед гусалаш буқача ғуноҷини шиведӣ 5 рӯз шудагиай гусала кардагиша ай буқачаш худо хоҳад пули оча бачаша 1 солда мебурорад бародаро занг зада харидорӣ кунед масъалаи дастафкаш то дари хонатон дастафка карда метем бародаро ана бародаро як сар ғуноҷин барои мол кардан сементали германский хати бародаро шиведи германский гибрид шудагиай бародаро очаш шиведӣ будагӣ оташ бошад сементал оташам а 1 тонна боло буқа будагиай очашам бародаро дами 1 тоннаги гов будагиай ғуноҷини таҳдон ҳама ҷиҳата бародаро худо хоҳад одами гирифтагӣ аввал парвардигорай раҳматаша мегӯяд ғуноҷина тамошо кунед ҳатто қоматаша тамошо кунед ранги гови якта гусала кардагиай яким 1 солаи синду соли ғуноҷин 1 сола ғуноҷинай тамошо кунед гӯшоша тамошо кунед ранги шапалоқай бародаро ина каседа маъқул мешад занг мезанӣ аҳлиша тамошо кунед ина 1 солаи синаша меқапи амихе ҷошта меистад бародаро ҳозир вақти ра мегардонем ку бозиша тамошо мекунем ҷошта намеистад лекин вақти синаша меқапи чӣ мекунӣ бародаро ина ай ҳозир халтаи сина дорад чорчоша расияниша тамошо кунед бародаро ина одами мефаҳмидагӣ мефаҳмад ина тамошо кунед каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед бародаро ина ғуноҷин ҳама ҷиҳата ғуноҷинай худо хоҳад каседа маъқул шуда бошад занг мезанед муомила карда дастафкашам карда метем бародаро муомила дастафка карда метем тамошо кунед масъалаи нарху навош бошад бародаро 18800 сомонӣ 18800 сомонӣ камтарак муомила плюс дастафка карда метем бародаро каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед бародаро 18800